салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. Духтаракон навори имрӯза ҳаст. Анами намуд палточаҳои аҷоиботи фаслони баъд омадай. Нигоҳ кунен, моддаи нав. Размер надоранд духтаро. Ира духтаро метавонанд размери 46 пуш то 52-54 пуша метавонанд пӯшида. Мақсад ки беразмера ки дар тана мод немеса кушода гиста оверсайз сайда, яъне инам қаранг дорад. 3-4 та ранг дошта духтаракон. Размерора гуфтам, нархш духтаро 480 сомонӣ. Нархи донаша оптон гире ёра бо моя чиним чи оста майда арзон мекунем. Ина бели цвет, бежевый цвет, баъд ани серича ҳастай, баъд ани сери мало чи немешад, чи хеле мешад. Рангшинос нестам, хулас я ранги дигараш и ҳаминай. Киса надоранд духтаро. Не, касе конкретни харидоре марҳамат. Нархошон 480. Духтарако байни намуд ҷемпир омадага. Нигоҳ кунед, манекен аввал нишон дидем. Ина сафеди чортугмага ҳай духтарако. Светоша нигоҳ кунед, сабз мешад, сабз, сиё, кабут. Хай як норанг дора, ина кабути осмонӣ, сафед, баъд сабзи рӯшан, закия цвета. Кабути электрони зард. Ина буд ранги дига дар иҷа духтаро нигоҳ кунед. Кадомаш маъқулай духтаро? Нархшон 170 сомонӣ. Ё стандарт духтаро ай 46 пуш, ай 44 пуш ҳатто то 50-52 пуша духтаро мешавад стандарт размер. Бо диққат гӯш кунед духтаро. Ман нархошам гуфтам, размерошон ҳам гуфтам. Ба касе конкретни харидорай нависан, бо заказшона мегирен, дастаркан мекунем.